Салом алейкум духтаракои азиз, созаи назаи саломатиҳои ҳаматон хубай духтаракои ман. Беҳад распродажаи хуб шидагиай. Ман якум хостум шумода нишон тиём, то ин ки тавонен, то ин ки успед кунен омада гирифтанда. Нигоҳ кунен, ҳами қадар куртои ҷинси фасони туркӣ арзон шидай. 200 сомонай духтаро. Акса рафтестай, нигоҳ кунед сабзш. Иҷа чанд ранг дора, ҳозир ӯ рангошам нишон метиҳам. Ҳамха ҷинси ғавзи хушрӯ тоза туркияй. Аз сабабе ки бори нав бояд биёя, ё яктаи дутаи мондагиай, распродажа кардиян 200 сомонӣ. Ҳозир ай пеш хушрӯтарак нишон тиҳам. Ина нигоҳ кунед духтаро. Ҷинси ҳамха ғавзи хушрӯ бо иҷошта ина фасон кардагӣ. Размерои майда мондагиай духтаро. Биёем бо ай пеш як маротиба бинен. Ин навор аз бозори Корвон 8-ум дарвоза. Тарафи Тилобозор дуюм қатор, саршавии дуюм қатор мешавад духтарако. Адресоша ки нафаҳмиден, шумо ина рақамҳои савдогар ҳастай, худаш да бемалол занг занед, шумо да ҷавоб метиҳа, адресора мефаҳмонад. Ина духтаро ина куртои туркӣ боша 150 сомонӣ шидагиай. Иам материалошда гап нест. Баъд стилоша бинен чӣ хушрӯ, модный, фасон. Ҳамаш барои шумо духтаро. То ин ки нами либоси вайтона дилхотона пайдо кунен. ҳамхе наворора ма ташкил мекунам аз ин пас. Ина 150 сомон. Беҳтарин. Ҳамаи ҳамино турецкиан. Озир инчунин ма шумода туникаҳои фасон, двойкаҳо, куртаҳо, анам хеле чизора нишон метиҳам. Бо нархҳои дастрас. Ҳамаш арзон шудага. Ё чанд сум? Ина 150 сомоношона бинен. Ино ҳамаш турецкиай. Ина марҳамат каседа дар корай. Нависен шона хичонда нависен. Доставкаша ҳамаша аз хучон пирсен духтарако. Ёдовар мешавам ин навор аз бозори Корвонай, тарафи Тилобозор 8-ум дарвоза, саршавии дуюм ряд. Туникошам хушрӯвай качествоошон. Ино медонен двойкаян духтаро, ҳамроҳи брюкошон 150 сомон. Мана диден брюкошон кати? Качествоошон дам гап неста 150 сомон. Ина харидоро омадестиян аллакай духтаро. Дер накунен, касе бо аз канали ман мебиёя ҳатман ки ҳамин нархора мегира. Ана диден подписчикоям омадан аллакай. Вай чанд сумай? духтаро 160 сомонӣ кардиян. хичона тоқа туникора як амроҳи брукошон беҳтарин духтаро бинен. Двойкара 160 сомонӣ кардиян. Ино қимат буд ӯ наворда ҳозир арзон. Ана ино 250 будан двойко, ҳозир 200 сомонӣ. Аз зону поёнай духтаро. Дарози хушрӯа ина диден двойка ҳамаш. бовар кунедам қа хушрӯан ай пеш. Бо биёен нахаренам я борак биёен бороша набинен духтарако. Баъд медонем ма шумода мехоҳам чӣ нишон тиҳам. Анамҷада либосҳои мактабӣ овардиянд беҳад бисёр. Ҳамашон 30 сомонӣ. Як дуташа нишон метӣ ки ҷон? Ина ма шумода як сарафану юбкавам хеле чизошона нишон тиҳам. Ира бинен. Чуқа юбкачои хушрӯ. ҳатман аз ино гирифтан дар кор духтаро. Ина шумо агар либосҳои мактабӣ харида бошен ё ки кӯдаки мактабхон надошта бошен, марҳамат метавонед 30 сомон дар замин бихаред. Ягон хешу табор, ягон ҳамсоя, ягон каса хирсанд кунед. боварӣ дорум ки беҳад хирсанд мешаванд, дои як бисёр метиҳанд. барое ки либосҳои дар ҳақиқат ҳам нағза распродажа кардагиан. нами сарафано баъзеош 150 сума буданд. ҳозир иҷада 30 сомонай. ба духтарако касое ки балшимерка присида будед, баъд аз зону як ваҷа поён боша гуфта туника присида будед, анаминорам арзон кардан. Ино 200 будан, 200 будан, 180 будан, 150 кардан. У наворда 180 будан. Ира бинен чихо хушрӯчай. Мана иҷа ҳозир интихоб бисёр ай, ҳозир ҳамаша нишон метиҳам. ба ҳазур тамошо кунед духтаро. Скриншот кунед, равон кунед, ина рақамош ҳастай савдогара. Ина шумо да мегирам мемона, омаданӣ бошед аз пеш мебинен. Ино тоқаан, тоқа 650 сомонӣ шудаге. бовар кунедам қа хушрӯ. ранги вай манҷа омедила беҳад фасонак. ана имада маъқул шуд духтаро. хушрӯи бадай 150 сомонӣ. аз пеш материалош дам гап нест. материалои фасонай. ана иҷада бисёр ай ҳозир ба ёшам нишон метиҳем то на.
اینایی درازو دخترکو اینو 300 350 بدن حوزی همراه بروکوشون ای چند سومه؟ ای 150 سوم اینایی دویکوشون حوزی 250 شدگه یا؟ یا در روزن دخترو 300 سومی بدن 250 شده دخترو اینایش 350 سوم 300 سوم ای 250 سوم انا ابایا و کرتوی نوینکا اینو چند سوم؟ 150 نه دخترو 250 سومون انا مخه ابایا ها و کرتوها پس سونک دویکا کرتای تکشم остин дора мисол баъзе киртабуре баъд аз пеш истифода мебарем анаи қисми боло туникое ки мебинед ҳамаи ҳамиё балишмеркан духтарако размерои калони нағзан иноям 150 сомонӣ штагай ҳамаш на кадомаш бо даркор мешавад аз фурӯшанда пурсем